салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. бозиро мекушоем ва диҷамода реклама нишон метавад. пропускат мекунем рекламаша. дар ҷаморо нишон додеса ки бояд забонша интихоб кунем ва инҷа фақат забони англисия. забони англисиро интихоб мекунем. континюро зер мекунем. дар инҷа мо метавонем бо воситаи электронии поштамон Google аккаунт ёки Facebook регистратсия кунем. вақте шумо регистратсия кардаги бошед, якумшо интихоб мекунед. агар нав якум бор регистратсия кардани don't have an account register интихоб мекунед. ва мо регистратсия мекунем ба воситаи ман регистратсия мекунам ба воситаи Google аккаунтум. дар инҷа submit интихоб мекунем. ҷое ки enter referral code нависаги промокодша менависем. промокод дар поёни видео мешавад ва промокода ки нависед континюро зер мекунем. 200 танга кор мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва мегзарем ба таври пулкоркунӣ. дар инҷа мо видеои кӯтоҳа тамошо мекунем, пулкор мекунем ва як видеоша интихоб мекунем. плейра зер мекунем. видео сар мешавад. видеоро тамошо мекунем. лайк зер мекунем. лайк видеода модам хеле сообщение мебурад ки шумо мехоҳед ки имсол реклама тамошо кунед ва танга кор кунед. ва дар инҷа мо yes зер мекунем. мо дар реклама нишон метавад. рекламаро тамошо мекунем. маҳкам мекунем рекламаро ва мо танга кор кардем. барое ки бинем ки мо чанд қадар танга кор кардем дар як видеое ки мо тамошо кардем ёки лайк мондем, ревардса интихоб мекунем. ва ина мо ҳамин видеои охиронгие ки тамошо кардем 1 поинт ё 1 поинтиш 1 танга мешавад. 1 танга ма кор кардам. ва вақте мо регистратсия мекунем 500 танга кор 500 танга моро барои регистратсия метавон ва 500 тангаш боша 50 сент мешавад. поёнишда боша нишон додагие ки 1000 поинтиш 1 USDT мешавад ёки 1000 тангаш 1 USDT мешавад. reward point клама интихоб мекунем ва дар инҷа нишон метавад ки минимална барои пул гирифтан 10000 танга. 10000 танга кор кардем метавонед пулотона бигиред. 10000 тангаш 10 USDT мешавад ёки $10. плюса интихоб мекунем. дар инҷа мо метавонем видео сурат партоем ва дар видеое ки мо мепартоем дар ҳамин барнома дар инҷарам пул кор мекунем. фаворит интихоб мекунем. дар инҷа видеои маҳсулое ки мода ҳастад дар инҷа добавид мешавад. вақте мо избирнида мондемшон метавонем дар инҷа тамошо кунем видеомона. дар боло бошад мо метавонем YouTube, Instagramона пайваст кунем. аз тарафи дасти рост угли болода нишон додаги инҷа метавонем YouTube, Instagramона пайваст кунем. Edit профила интихоб мекунем. инҷа номери телефонмона менависем. ина YouTube, силка YouTube ва Instagramона мемонем. апдейта зер мекунем ва сохранид мешавад силкаомон. аз тарафи дасти чап угли боло се хатара интихоб мекунем ва инҷа категориҳо ҳастанд. видеое ки скачат кардагимон ҳастанд. апдейт статус ва реферал. рефералро интихоб мекунем ва ҳамин коде ки дидеси ҳамин кода копироват мекунем ёки менависе ҳамин кода вақти регистратсия кардан шумо 200 танга кор мекунем. аз тарафи дасти чап угли боло се хатара интихоб мекунем. дар инҷа бошад локи вила интихоб мекунем. ҷамо чарх хато метем ва танга кор мекунем ба таври автоматӣ 0 5 10 20 50 танга кор мекунем. барое ки мо танга кор кунем плейда зер мекунем ва мо дар реклама нишон метавад. рекламаро тамошо мекунем. маҳкам мекунем рекламаро. чарх то мехӯрад ба таври автоматӣ ози мебинем кани мо чанд танга кор мекунем. ва ина ма 50 танга кор кардам. дар як рӯз мо метавонем 3 бор ҳамхе чарха то бутем танга кор кунем ва ози ма як борша истифода бурдам. ду бори дига метавонам чарха то бутем танга кор кунем. settings интихоб мекунем. настройка ва дар инҷа бошад language. агар интихоб кунем инҷа забонша фақат як забон англисӣ метавонем забона дар инҷа интихоб кунем. ирон ёки пулкоркунӣ интихоб мекунем. дар инҷа нишон додагие ки вақте шумо регистратсия мекунед 500 танга кор мекунед. referral points вақте реферални ҳамон кода менависед, коде ки дар аввали видео гуфта будем, ҳамон кода нависед 200 танга кор мекунед. вақте шумо видео тамошо мекунед кор мекунед. видео add points да 15 танга кор мекунед. видео like points да 1 танга кор мекунед. видео download points яъне скачат кардани видео да 1 танга кор мекунед. видео points view by other дар инҷа 2 танга кор мекунем. share app интихоб мекунем. силкаро копироват мекунем. силкаро дӯстомонда роӣ мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.